дуруду пайғоми самимӣ моро қабул кунед шунавандаи бисёр азиз ва арҷманд, дӯстони бисёр гиромӣ. Ва имрӯз 7 март аст, Субҳон Ҷалилов ҳастам. Мо ғайр аз он ки ба табрикоти модарону хоҳарони азиз имрӯз субҳ машғул будем бо истифода аз автобуси бисёр зебое ки дар кӯчаҳои Душанбе мегашт. Иловатан боз барномаи дигарам дорем ва мисли ин барнома ки дар мавриди таваққуфгоҳҳои пулакӣ дар Душанбе суҳбат мекунем. Ва нерӯ чӣ лоиҳа аст, чӣ хел амалӣ мешавад, кӣ метавонад пули таваққуфгоҳро надиҳад, умуман огоҳиномаҳо чӣ хел меоянд ва умуман сари мавзӯи таваққуфгоҳҳои пулакӣ суҳбат мекунем. Ва тавре ки шумо медонед, як муддат аст ки ин лоиҳа пиёда мешавад ва фикр мекунам ки баъзе натиҷаҳо амалакай ба даст омаданд. Ва табист ки дар ин самт шояд баъзе ҳолатҳое бошанд ки бояд дигар шаванд, беҳтар шаванд, хубтар шаванд ва фикр мекунам ки оҳиста-оҳиста ин ҳолатҳо барои ҳама фаҳмотар мешаванд ва мушкилот рафт мешаванд ва вазъ бозам хубтар мешавад. Ва мо сари мавзӯи болозикр суҳбат мекунем бо менеҷери зернизоми таваққуфгоҳҳои Музнок Умар Ҷафаров ки лакай дар студияи мо қарор доранд. Салом алейкум Умар, хуб ҳастед? Салом алейкум. Хеле интизор шудед Умар? Мисли он ки баъзеҳо дар истгоҳҳо интизор мешаванд автобуса. Хуб, биёед суҳбатро мо аз ҳамин чиз шурӯъ кунем. Аз ки саволи аввал ва фикр мекунам ки саволест ки шояд дар зеҳни худи мардумам пайдо мешавад ки нерӯ ки вақтҳои охирин калимаи бисёр зеборо зиёд мешунавем. Чӣ гуна лоиҳа аст ва дар бораи ин лоиҳа ва нақши он шумо барои шунавандаои мо маълумот бидед. Марҳамат. Лоиҳаи нерӯ ин номи кӯтоҳи лоиҳаи ташкили таваққуфгоҳи Музнок, нуқтаҳои бардиҳанда ва низоми автоматикунонидашудаи ба қайдгирӣ вайронкунии қоидаи ҳаракат дар роҳ мебошад ки бо мақсади иҷрои барномаи рушди нақлиёти барқӣ барои солҳои 2023-27 ва стратегияи рушди иқтисоди сабз барои солҳои 23-25 ташкил карда шудааст. Лоиҳа аз се зернизом иборат аст. Якум ин зернизоми ташкили таваққуфгоҳи Музнок, дуюм зернизоми нуқтаҳои бардиҳанда ва зернизоми автоматикунонидашудаи ба қайдгирӣ вайронкунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ. Камераи радарҳое ки дар чораҳа ва кӯчаву роҳҳои автомобилгард насбу васл мешаванд. Хуб, шунавандаи азиз, агар кадом як савол дорем вобаста ба таваққуфгоҳҳои пулакӣ, вобаста ба лоиҳаи нерӯ, вобаста ба мавзӯи дигаре ба ин самт иртибот дошта, агар дар доираи салоҳияти ҳамсуҳбати мо менеҷери зернизоми таваққуфгоҳҳои Музнок Умар Ҷафаров бошанд, албатта ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳанд. Шумо метавонед ки дар телеграм бинависед 884 ё метавонед ки занг бизанед 44 6 107 107. Хуб, биёд идома медиҳем ки ин лоиҳа аз ҷониби кӣ амалӣ мешавад? Яъне кадом шахсони ҳуқуқӣ дар маҷмӯъ ин лоиҳаро амалӣ мекунанд? лоиҳаи мазкур дар асоси солишномаи сармоягузорӣ ки байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва консорсиуми сармоягузорон дар ҳайати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Net Solutions ва ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Душанбе City Bank оид ба амалисозии лоиҳаи ташкили таваққуфгоҳи Музнок, нуқтаҳои бардиҳанда ва низоми автоматикунонидашудаи ба қайдгирӣ вайронкунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 сентябри соли 2023 таҳти рақами 455 ҷонибдорӣ шудааст ва бо қарори маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 ноябри соли 2023 таҳти рақами 1179 тасдиқ шудааст, амалӣ шудааст, яъне аз ҷониби консорсиуми сармоягузорон дар ҳайати ҷДМ Net Solutions ва ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Душанбе City Bank. хуб, яъне ки фақат бо истифода аз имкониятҳои Душанбе City Bank пардохт карда мешавад. Масалан ширкатҳои ҳамёнҳои дигари масалан муассисаҳои молиявиро мешавад истифода бурд? Бале, албатта ҳозир мо 4 роҳи пардохти ҳаққи таваққуфгоҳ ташкил кардагем. Якум пардохти таваққуфгоҳ тавассути ҳамёнҳои мобилӣ ки дар ин дохил мешавад Амонатбонк, Душанбе City Bank, Бонки Фаврӣ аз Коммерсбанк, Эсхата онлайн ва дигар бонкҳо ҳаст. дуюм роҳ тариқи SMS пардохт ба рақами 7788 рақами давлатӣ воситаи нақлиётро равон мекунед, аз он ҷо идентификатсия ба қайдгириро мегзарад ва минбаъд вақти таваққуф пешниҳод мекунед. Халос, мисол 1 ро пахш мекунед, 1 соати маблағ аз баланси телефонтон гирифта мешавад. Агар масалан ронанда нодуруст бинависад чи, масалан 3 соат сарф карда бошаду 1 соат нависад, чӣ мешавад? Дар ин масъала мо ҳамин
маркази тамос бо рақами 7788 ташкил шудагӣ метавонанд дар он ҷо муроҷиат кунанд. ҳамчунин вобаста ба қоидавайронкунии мазкур агар пардохтшон амалӣ шудагӣ бошад метавонанд утоқи шахсӣ даромада дар он ҷо нисбати қоидавайронкунӣ мисол эътироз биёранд. Не, ман чиро дар назар доштам, масалан вақте ки ман аз кадом як ҷо мебароям, мошина дар таваққуфгоҳ гузоштам. Бале. Ман худам дидам ки соат 12 буд ва вақте ки омадам соат 2 аст, масалан 14 аст. Лекин ман дар ҷое ки онҷо менависам чанд соат аст, 1 соат менависам. Ба ҷое ки 2 соат бояд бинависам. Ки оё мешавад ина назорат кард ё ки ин ба виҷдони ронанда вобаста аст ки чанд соат менависад? Бо ҳамин мақсад ронандагон мисол имконият чунин фаровардагие ки пардохти таваққуҳро дар шакли пешпардохт бояд пардохт кунанд. дар вақти пешпардохт кардан вақти пардохт муайян карда мешавад ва пешниҳод карда мешавад ки чанд қадар вақти изофагӣ шумо доред. дар ин ҳолат 1 соати пардохт 2 соаташ нокифоя аст. фаҳмо. Хуб, инҷо чанд савол аз шунавандаи мо аст. Биёин ба ин савол ҳам як бор таваҷҷӯҳ мекунем. Як нафар навиштааст ки роҳҳои мо худаш бисёр танг ҳастанд ва ин таваққуфгоҳҳо якбора барои танбашавии мошино сабаб мешаванд. Навиштааст шунавандаи мо Азам. ва як шунавандаи дигари мо савол додааст ва умедворам ба ин савол ҷавоб медиҳед ки масалан мешавад ки аз мошин нафаромада ҳамин пули таваққуфгоҳро пардохт кард, яъне бе ҳамон QR-коду ва ҳолатҳои дигар. бале бале албатта QR-код як роҳи иловагии пардохти таваққуфгоҳ ба ҳисоб меравад. ҳангоми пардохт метавонад тариқи ҳамёнҳои мобилии худ амонатбонк, бонкҳои Душанбе Сити банк, фаври Эсхата ва дигар пардохтҳоро анҷом диҳанд. SMS аплата инҳо ҳамаш бе иштироки QR-кодо ба ҳисоб гирифтаанд. Як шунавандаи дигари мо навиштааст ки баъзан вақт ҳамон Душанбе Сити кор намекунад. Масалан чанд рӯза мегӯям мушкил буд, 2 рӯзи охир. Мегӯяд ки чӣ гуна баъд мо ин пардохтамон анҷом диҳем, дар ҳоле ки баъди 24 соат албатта барои шумо ҷарима меояд. Бале, албатта ба ҳамин хотир дигар роҳҳои пардохт ҳам мешудааст. Дигар ҳамёнҳои мобилӣ SMS пардохтое ки аз ҳамёни ширкатҳои мобилӣ гирифта мешавад. Баъд кортҳои миллӣ ҳамаи ташкилотҳои қарзию молиявии ҷумҳурии Тоҷикистон таъмин шудаанд ки метавонанд ба портали неру.tg даромада аз он ҷо пардохт кунанд. хуб, ва ман чанд саволи дигар инҷо гуфтам. хуб, дар саволи дигарам ҳаст дар мавриди ҷаримаҳо. Як шунавандаи мо навиштааст ки масалан 3 сомонӣ аст 1 соат, вале шумо фаромӯш мекунед ё дар ҳамёнтон пул нест ё наметавонед пардохт карда ва 70 чанд сомонӣ ин камтар вазнинтар аст навиштанд. хуб, ва ҳамчунин пурсиданд ки масалан бисёр одамон огоҳ нестанд дар бораи ҷарима ва онҳо ҷамъ мешавад. Чӣ хел фаҳмидан мумкин аст ки шумо чанд сомонӣ ҷарима шудаед? ҳамарӯза аз тарафи дар доираи лоиҳа дар телевизионҳо ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ корҳои фаҳмондадӣ барои аҳолӣ рафта истодааст ва ҷаримаро ба мо айни замон шаффофияти система ҳам дар ҳамин аст ки нисбати ҷарима қоидавайронкуниро бо SMS огоҳнома мефиристонем. ҳамчунин онҳо неру.tg сайтмон медароянд, дар он ҷо эътироз меоранд. ҳам дар он ҷо аксҳои видео, сурат ва вақти содиршавии ҳолатро мебинанд. шунавандаи мо медонед чиро пурсидани буд? Масалан вақте ки касе ба қайд гирифта нашудааст, яъне ба қайд худро ба қайд нагирифтааст, яъне ба телефонаш албатта SMS намеояд кун вақт ё не? Не меояд албатта. вақте ки ба қайд гирифта нашуда бошад, масалан тасаввур кунед ки аз беруни шаҳр меояд ва дар як таваққуфгоҳ меистад. Бале. хуб, мебарояд аз корш анҷом медиҳад, баъд 1 соат 2 соат меравад. Бале. Чӣ хел бояд ба телефони рақами телефони воситаи нақлиёт ҳангоми дар раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ ба қайд мегиранд, ҳуҷҷатҳои лозими воситаи нақлиётро мегиранд, онҷо рақами телефон ҳам ҳаст. Албатта системаи мо бо амно ҳамоҳанг сохта шудаанд дар ин замина. рақами телефоншо иваз карда бошад агар ӯ намефаҳмад. Бале, дар чунин ҳолатҳо маҷбур мешем ки рақами давлатшона худшон маркази тамос агар пешниҳод кунанд, дар ин ҷо метавонем рақамшона пайваст кунем ба рақами воситаи нақлиёт. масалан ман метавонам ки ягон рақам занг бизанам ва пурсам ки ман чанд қоидавайронкунӣ дорам, ҳамин гуна ягон рақами умумӣ ҳаст ки занг бизанам? албатта маркази тамоси 7788. 7788. бале. хуб, ва Умар биёед як бор гӯш кунед. Як шунавандаи мо паёми овозӣ фиристодааст, саволи овозӣ. Як ҷоя мешунавем, як ҷоя бо шунавандаҳои дигар.
ما آدمو دوم زندگی میکنیم گردش پول همش سوماکی کرد اگر روزای استرال مشنمون داگیجمونه بعد دیکور تو 8 کار میکنیم ای 8 روز تو 10 داگیجمونه مشنمون مقصد دامو دوم زندگی میکنیم تاش парковкои сумакиам. хуб умедворам ки савол фаҳмо аст, яъне дар биное зиндагӣ мекунанд ки атрофи бино ҳамгуна таваққуфгоҳҳо аст ва сокинони бино ҷои мошинмонӣ надоранд ва махсусан рӯзҳои истироҳат, рӯзҳое ки масалан хуб ва оё шумо бо масалан ширкатҳои соҳибимкори манзил ягон хел шартнома доред ё чӣ ҷавоб доред ба ин савол? бале барои чунин шахсиятҳо аз ҷумла истиқоматкунандагои назди биное ки дар таваққуфгоҳ наздикии таваққуфгоҳ мавҷуданд, барои чунин шахсиятҳо мо тарофаҳои бемаҳдуд дорем ки он моҳона, 3 моҳа, 6 моҳа ва солона мебошад. Яъне барои онҳо ройгон нест ин чизо, Не, ройгон нест, вале имтиёз аст. бале аз вақт реҷаи кори таваққуфгоҳ аз 7 то 10 шаб фаъолият мекунад, аз 10 то 7 ройгон аст. чунин шахсиятҳо метавонанд тарофаҳои бемаҳдуди моро харидорӣ кунанд. Масалан тарофаи моҳонаш 150 сомон ҳамагӣ арзиш дорад. фаҳмам. хуб инҷо як саволи дигар ҳам ҳаст дар мавриди ҷаримаҳо. хуб агар мо ҷаримаҳоямонро пардохт накунем, ҳамон ҷаримаҳо боз пеня ё фоизи ҷарима ҷамъ мешавад ё не? тибқи кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Tojikiston чунин шакли пеня ё ки ҷаримаҳои иловагӣ пешбинӣ шудагӣ нест. хуб инҷо як саволи дигар ҳам ҳаст. хуб дар мавриде ки пули таваққуфгоҳҳо то кадом муддат бояд пардохт шавад ва шумо як бор дар бораи ҳамин чиз суҳбат кунед ки ине ки вақте шумо мошина дар таваққуфгоҳ мемонед, аввалин коре ки бояд анҷом диҳед чи аст ва вақте ки сари вақт пардохт карда наметавонед, дар чанд муддат бояд ки ҳатман шумо ин маблағ според? тартиби фаъолият намудани ронандаон дар таваққуфгоҳ чунин аст ки якум бояд воситаи нақлиётро бо риояи аломатҳои роҳ ва нишонаҳои қисми роҳ ҷойгир намоянд, яъне ҷойгир намоянд ва дуюм пардохти онро анҷом диҳанд. Пардохт то соати 23:59 ҳамон рӯз дода мешавад. баъди он агар шумо масалан 1 соат истодед ва 3 сомонӣ пардохт накардед, 75 сомонӣ чӣ бояд? як нишондиҳанда ҷарима тибқи кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ моддаи 346 прим 1 пешбинӣ шудааст. хуб ҳамин гуна таҷриба, ҳамин гуна лоиҳа дар кишварҳои дигар мавҷуд ҳаст ё не? бале албатта ба ҳамагон маълум аст ки рӯз аз рӯз сатҳи воситаи нақлиёт дар ҷумҳурӣ дар давлатҳои ҷаҳон ҳам зиёд шуда истодааст ки боиси зиёд гаштани тамбашавиҳои тӯлонӣ ва таваққуфи бесарусомони воситаҳои нақлиёт гаштааст. таҷрибаи давлатҳои хориҷӣ ҳам нишон дод ки яке аз роҳҳои ҳалли чунин мушкилиҳо ин ташкили таваққуфгоҳи музнок мебошад ки бо ташкили таваққуфгоҳ музнок шаҳрвандон вақт ва маблағи худро сарфакорона истифода мебаранд ва воситаи нақлиёти худро беҳуда дар таваққуфгоҳҳо ҷойгир намекунанд. ва ӯ таҷрибаҳо дар кишварҳои дигар ҳам ҳамин гуна муваффақ шуданд ва чӣ камбудиҳо дар кишварҳои дигар буд ба назари шумо? агар фикр мекунам ки шумо ин таҷрибаро омӯхтед. таҷрибаи хориҷӣ масалан амрикоро агар бигирем, солҳои 1930 аллакай таваққуфгоҳи музнок ташкил намуданд. дар дигар давлатҳои ҳамсоя Ӯзбекистон, Қазоқистон, Русия ва дигар давлатҳо пешбинӣ шудаанд ки таҷрибаи хуб ба назар гирифтааст. як шунаванда пурсидааст ки масалан вақте ки дар таваққуфгоҳ мегузоред, пул мегузоред, вале касе онҷоро нигоҳубин намекунад. масалан агар бо мошини шумо ягон ҳодиса рух бидиҳад, кӣ бояд ҷавоб бидиҳад? дар ин масъала ҳаст таваққуфгоҳи музноке ки киёридаш иҳота шудааст ва таваққуфгоҳое ки иҳота шудагӣ нестанд, кӯчаву роҳҳои автомобилгарда пешбинӣ шудагианд аз мо. фарқияти ҳамин ду таваққуфгоҳ дар ин аст ки дар таваққуфгоҳи якум, таваққуфгоҳи пӯшида, дар он муҳофиз албатта истодааст ва кафили нигоҳубини воситаи нақлиёти шумо мебошад, не ки таваққуфгоҳи музноки мо ки дар роҳҳои автомобилгар ҳаст кафолат дода наметавонад. вале бо ошкор намудани чунин қоидавайронкунӣ албатта камераҳои назоратӣ ҳастанд, метавонанд ки барои ёфтани чунин шахсиятҳое ки ба шумо зарар овардааст мусоидат кунанд. яъне бояд ба ариза муроҷиат кунанд ё ки ба офиси шумо биёд? метавонанд маркази тамосда муроҷиат кунанд, албатта давомша мегӯяд.
хуб шунавандаи азиз, умедворам ки фаҳмо ҳаст, яъне агар дар таваққуфгоҳ мошини шумо ягон ҳодиса рух медиҳад, агар ин таваққуфгоҳи кушода аст дар лаби роҳҳо, шумо метавонед ки муроҷиат кунед ва камераҳо албатта навор мегиранд ва мебинанд ва бароятон кӯмак мекунанд ки ки ин корро анҷом дод. Ине ки дар салоҳияти хуб ин ширкат ҳаст ва хуб дар мавриди рангу бор навиштанд. Оё нақша ҳаст ки масалан ҳамин таваққуфгоҳҳое ки дар кӯча ҳастанд онро сари чанд вақт ранг кунанд то ҷои истодани мошин ва маълум бошад ки ин таваққуфгоҳҳо аст? албатта чунин роҳҳо мо пешбинӣ кардагем ва ҳамарӯза рангҳои сафед ва кабуд таваққуфгоҳи музнокро иҳота кардааст. рӯз аз рӯз хеле зиёд шуда истодааст минтақаҳое ки бо рангҳои сафед ва кабуд шудаанд. як шунавандаи мо пурсидааст ки намешавад ки масалан пешакӣ ягон рақам бошад, мисли он ки масалан пули барқа мо пешакӣ месупорем, системаи биллингӣ. Мешавад ки мегӯяд ҳамин гуна як рақам ё суратизое бошад ки мо пешакӣ маблағро супорем ва вақте дар таваққуфгоҳҳо будан он ҷо вақти зиёд мон барои QR-коду барои SMS наравад. Ҳамин гуна имконият ҳаст? бале бале албатта ба ҳамин мақсад тарафҳои бемаҳдуд пешбинӣ шудагианд. ҳафтаи на, моҳона, 3 моҳа, 6 моҳ, солона метавонанд аз амно дар портали nero.tg дастрас намоянд. амно бо мақсади сарфакории вақт пешбинӣ шудааст. хуб ва саволе ки навакак пайдо шуд дар вақти пахши ин саҳифа ин буд ки воқеан вақте ки мардум нодуруст ҳамон серияро ворид мекунад, масалан ин серияҳо ҳарфҳои лотинӣ ҳастанд ва мардум агар камакак нодуруст ворид мекунад, он вақт чӣ ҳодиса рух медиҳад? яъне ӯ қарздор мемонад ё ки метавонад ки аз нав ворид кунад ё чӣ кор бояд кунад? дар чунин ҳолатҳо метавонанд маркази тамоси нерӯ 7788 занг бизананд ва ба телеграми мо ба рақами 7788 скриншот ё ки акси пардохти худро пешниҳод кунанд. дар давоми 3 шабона рӯз мутахассисон ин масъала ҳал мекунанд. ҳамчунин дар портали nero.tg метавонанд нисбати қоидавайнокунӣ эътироз намоянд ва дар вақти эътироз овардан дар ҳамо мактубчае ки ҳаст ҳамунҷада рақаме ки худашон пардохт кардагиянд, масалан 4 намедонам ҳарфҳои майда қади навиштааст ё ки пробел ё ки ягон ҳарфи иловагӣ кардааст, ҳамун рақамро пурра пешниҳод кунанд ки мо ҳам пардохтро дарёбем. яъне ки ин ҳалшаванда аст, ин мушкил нест? бале дар давоми як шабона рӯз тариқи портал агар муроҷиат кунад, агар тариқи маркази тамон рӯз 3 шабона рӯз ҳал. хуб шунавандаи дигари мо савол наштааст ки масалан намешавад ки ҳамин таваққуфгоҳҳо дақиқа ба дақиқа ҳисоб кунад, масалан 10 дақиқаи аввал бепул аст ва дар идома низ бо дақиқа ҳисоб кунад. дар ин самт фармоиши вазири нақлиёт баромадааст дар бораи қоидаҳои нақлиёти автомобилӣ оид ба масъалаҳои таваққуф. дар он ҷо пешбинӣ шудааст ки 10 дақиқаи аввали таваққуф ба таври ройгон ба роҳ монда шуда, пас аз ин 10 дақиқа ҳар як соати таваққуф ҳамчун соат ҳисоб карда мешавад, яъне истифодаи таваққуф камтар аз 1 соат ҳамчун соати пурра ҳисоб мекунад. бале. як шунавандаи дигаре мо навиштааст ки дар баъзе таваққуфгоҳҳо он ҷо нуқтаи пуркунии заради мошин аст. оё ҳангоми пур кардани заради мошин ҳам мо бояд пули таваққуфгоҳҳо пардохт кунем ё ки барои ин гуна электромобилҳо истисно аст? бале дар ин самт айни замон таваққуфгоҳи музнок ба ягон имконият ҳози имтиёзҳо пешбинӣ шудагӣ нестанд ва ҳар ҳол ин нақшаҳо дар нақшаҳо ҳаст. хуб инҷо шунавандаи мо навиштааст ки ин система ҳамин гуна кор мекунад ки то бо ҳуруфи лотинӣ нанависӣ пардохт қабул карда намешавад ва ронанда бояд худаш фаҳмад ки воқеан пардохти ӯ қабул нашудааст, яъне ки дар куҷое хато кардааст. ва ин шунавандаи мо ҳамин чиза шарҳ медиҳад. хуб шунавандаи азиз, мо ба идомаи суҳбат хоҳем гузашт ва ёдрас мешавам ки мо суҳбат дорем бо менеҷери зернизоми таваққуфгоҳҳои музнок Умар Ҷафаров ва қариб ки ба ҳама саволҳои шумо инҷо ҷавоб доданд. хуб биёед дар мавриди умуман як бори дигар барои онҳое ки тоза пайваст шуданд ба эфири мо дар мавриди мақсади ҳамин лоиҳа суҳбат кунем ки мақсад аз ҳамин лоиҳа яъне аз таваққуфгоҳҳои музнок чӣ аст. зеро ки дар чанд соли охир ки дар Душанбе мардум зиндагӣ кор мекарданд, ҳамин чизҳо набуданд. ин чӣ зарурат пеш омад барои ҷорӣ кардани ҳамин система, ҳамин низом, ҳамин тартиб? хеле ки дар було қайд кардем, рӯз аз рӯз ҳатти шумораи воситаи нақлиёт дар ҳудуди шаҳри Душанбе зиёд шудааст ва ин боиси зиёд шудани питанбашавиҳои тӯлонӣ ба назар мерасад. бо ин мақсад
бо мақсади пешгирии тамбашаи тӯлонӣ ва танзим дар овардани таваққуфи воситаи нақлиёт, баланд бардоштани сатҳи ҳаракат ва бехатарии воситаҳои нақлиёти автомобилӣ ва ҷамъиятӣ лоиҳаи мазкур дар ҳудуди шаҳри Душанбе татбиқ гардидааст. киҳо ҳуқуқ доранд ки мошини худро бепул дар ин таваққуфгоҳҳо бигузоранд ва оё барои онҳо ҳам масалан вақт муайян шудааст ки дар чанд маҳдудаи вақт? таваққуфгоҳҳо барои воситаҳои нақлиёти автомобилӣ мақомотҳои махсус ки сӯхтор хомӯшкунӣ милисия ёрии таъҷилӣ ки бо чароғҳои шӯлаваи рангҳои кабуд сӯхт доранд ва инчунин маъюбони гурӯҳҳои 1 ва 2 ройгон аст. яъне маъюбони гурӯҳҳои 1 ва 2 бояд чӣ кор кунанд? аввал бояд ягон ҷо ба қайд бигиранд ё муроҷиат кунанд, чӣ кор кунанд? маъюбони гурӯҳҳои 1 ва 2 барои онҳо дар таваққуфгоҳҳо ҷойҳои махсус ҷудо шудаанд ки бо аломотҳои роҳ ва нишонаҳои хатои уфуқӣ пешбинӣ шудаанд, бояд ҳамавақт дар ҳамон минтақа монанд, баъдан дар портали нерӯ.tg ба қайд гиранд. Дар он ҷо ҳуҷҷатҳои лозимии таздиқкунандаи маъюбиятшона пешниҳод кунанда. агар ӯ ҷое ки барои маъюбон аст банд бошад, дар дигар ҷо наметавонад монад ё метавонаду пулакӣ аст дигар? бале тибқи тартиби умумӣ меравад. хуб, ва бобинед инҷо дар мавриди пардохтҳо гуфтем ва шунавандаи мо ҳам ҳамин чиро пурсидааст ки 3-4 роҳи пардохти таваққуфгоҳҳо ҳаст ва хуб мешуд агар шумо кӯтоҳакак фаҳмо барои ронандаҳои мо мегуфтем ки бо кадом роҳҳо метавонанд ки он кор анҷом бидем. Якум ҳамёнҳои мобилӣ, масалан амонат бонк, душанбести бонк, фаври, эсхата ва дигарон. дуюм смс пардохтҳо ба рақами кӯтоҳи 7788. сеюм тавассути кортҳои миллии ҳамаи ташкилотҳои қарзи молиявӣ дар портали нерӯ.tg ва чорум тариқи QR-рамзҳое ки дар таваққуфгоҳҳо визон аст. хуб, ин саволе ки Фирӯз Назаров буд вобаста ба имтиёзҳо, аллакай ба ин савол ҷавоб додам ҳам суҳбати мо. умедворам ки шумо гӯш мекунед ва як паёми овозии дигар ҳаст ки мо онро камакак баъдтар баротон пешниҳод мекунем ва умедворам ки шумо ба ин савол ҷавоб медиҳед. хуб, умуман дар тӯли як муддате ки чанд вақт аст ин фаъолият мекунад ҳамин таваққуфгоҳҳои пулакӣ? аз 20 июни 2024 тақрибан як шаш. шумо таҳлил кардед ки мардум кадом хатоҳоро такроран анҷом медиҳад? яъне дар пардохти маблағ ба чӣ хато роҳ медиҳанд? маъмулан дар ду хатогӣ ба назар мерасад. ин якум пардохт накардан, пардохти нодуруст ва таваққуфи нодуруст. масалан бо пахш намудани хатои уфуқӣ, каҷ мондани воситаи нақлиёт, масалан 45 градуса агар 45 дараҷа бошад, бисёр воситаҳои нақлиёт бо тарафи бардиёр бигем ҳамшафати роҳ дар шакли параллелӣ воситаи нақлиёти худро мемонанд. дар пардохтҳо асосан аммо масалан агар тибқи тартиби 4.0.01 бошад, бисёр вақт пробел мемонанд байнда ё ки дар охираш тж мемонанд, дар аввал мемонанд, ҳарфҳои хурд ё ки ҳамин гуна хатогиҳо ба назар мерасад ки умуман кам шудааст. барои фаҳмондани ронандаҳо масалан корҳои ташвиқотӣ чӣ корҳо амалӣ мешавад? фақат ба воситаи масалан эфири радио? ин суҳбати мо ҳам фикр мекунам барои бисёриҳо таъсир мерасонад, гӯш мекунанд, мефаҳманд. боз аз кадом роҳҳо кор мегиред шумо ки ронандаҳо огоҳ шаванд? масалан айни замон ҳамарӯза дар телевизионҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои фаҳмондадии видеоролик оиди тартиби пардохти таваққуфгоҳ ва мақсаду вазифаҳои он рафта истодааст. ҳамчунин аудиороликҳо дар радио ҳаст, аз ҷумла бо овози шумо ҳаст. ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоии нерӯ.tg корҳои фаҳмондадӣ гузаронда истодастем. як ронандаи таксӣ навиштааст ки оё масалан мошинҳое ки имтиёз доранд, мошинҳои низомиву мошинҳои дигар сӯхтор хомӯшкунӣ, оё барои ронандаҳои таксӣ ҳам ҳамин гуна имтиёз ҳаст? масалан ронандаҳои таксӣ чӣ қадар вақт метавонанд бетӯл биистанд? тибқи тартиби умумӣ 10 дақиқаи аввал. яъне ронандаҳои таксӣ имтиёз надорад? не албатта. як савол аз овозӣ аст, биёед якҷоя гӯш мекунем ва инам фикр мекунам ки ҷавоб медиҳед. бисёри минтақаи шаҳри Душанбеда бисёри ҷойҳода ду қатора. як хел вақт қаторо якумда мошин мондагиам. барои гаштан якум қатор дуюм қатор ба якум қатор ту бояд хата биҷиқи баъд бигарди. ҳамин мошиное ки дар сари гардишҳо истодагиан ай пиштиам хеле шофёро дига одаморо ҷарима мекунад. чораи ҳамира чӣ хел мебинанд?
умедворам ки савол фаҳмо аст ва марамат ҷавоби шумо чист? махсусияти низоми мазкур дар он аст ки низоми мазкур барои ронандагон имконияти ба таври онлайн бе рафтан ба шуъбаҳои раёсати бозаррасии давлати автомобилӣ имконияти дидан ва эътироз намудан ба қоидавайронкуниро додааст ва барои ин эътироз овардан нисбати қоидавайронкунии мазкур метавонанд дар портали неру.tg утоқ шахсӣ кушода дар он маълумот оиди қоидавайронкуниҳои ба қайд гирифташударо аз ҷумла намуди қоидавайронкунӣ, макон, вақт ва аксу видеои содиршавии қоидавайронкуниро дида нисбати он эътироз оваранд. албатта дар давоми як шабона рӯз эътирози онҳо нисбати онҳо чораандешӣ карда мешавад. бале хуб саволи дигари мо дар мавриди ҳамон абонементҳое ки ҳастанд. дар ин маврид шумо гуфтем ки аллакай ҷорӣ шуданд ва ман бисёр мехостам ки дар ҳамин бора маълумоти пурратар биден то барои шунавандаҳои мо барои ронандаҳо фаҳмотар шавад. айни замон 4 намуди тарофаҳо ташкил карда шудаанд. якум тарофаҳо барои ҳама гуна воситаҳои нақлиёт барои ҳафтаина, моҳона, семоҳа, шашмоҳа ва солона. баъдан барои воситаҳои нақлиёти барқӣ барои онҳо қариб 10% боз тахфифтар аз тартиби умумӣ дида 10% дигар тахфиф пешбинӣ шудааст. барои онҳо ҳам семоҳа, шашмоҳа, солона. баъдан барои соҳибкорон барои гирифтани ҷои таваққуфӣ 6 моҳ ва солона. баъдан барои истиқоматкунандагон тарофаи хонаи ман ҳаст метавонанд дар портали неру.tg онҷо утоқ шахсӣ кушоянд, маълумотҳошонро илова кунанд ва соҳиби тарофаҳо гарданд. тарофае ки барои соҳибкорон аст, барои ҷои таваққуф ин чӣ хел метавонед камакак шарҳ бале бале албатта ин чунин намуди тарофа аст ки дар он соҳибкорон метавонанд мисол як тарабхона дорад шаҳрванд 2-3 ҷои таваққуфро пешакӣ харидорӣ намояд тарофаро ба ҷои шаҳрвандоне ки мисол муштариёш меояд пардохтро анҷом диҳад. барои муштариён ин таваққуфҷоҳо ройгон мешавад. хуб яъне ози мавриди таваҷҷӯҳ ҳаст ҳамин тарофаи бемаҳдуди соҳибкор мардум мехарад. бале бисёр аҷиб пешниҳодҳо шудааст. вохелам ҳамин тавр зеро ки он нафар барои тарабхона ворид мешавад онҷо пул мегузорад ва албатта барои соҳиби тарабхона фикр мекунам ки ин мушкил нест агар пули таваққуфиро пардохт кунад ва ҳам боиси зиёд шудани мизоҷонаш мешавад ба фикрам. хуб зеро ки мо вақте ки ба ягон ҷо меравем мушкили асосӣ ё аввалин чизе ки дар зеҳнмон пайдо мешавад ки ҳамин аст ки мо ҷои мошина мондан меёбем ё не, ба хотире ки камакак мушкилтарам ҳаст ин чиз. хуб боз чӣ тағйироти дигар, чӣ чораҳои дигар, чӣ намедонам корҳои дигарро дар идома анҷом додани ҳастен то ин низом бозам беҳтар кор кунад ва ине ки тамбашавӣ камтар шавад ва мардум роҳат бошанд? чӣ тағйирота боз ҷорӣ кардани ҳастен? бале бо ин мақсад мо бо мақсади беҳтар намудани сатҳи ҳаракати воситаи нақлиёт воситаҳои нақлиёти сайёр воситаҳои нақлиёте ки дар болош 2 камера насб карда мешавад, камераҳои назоратӣ ва тартиби таваққуфи воситаи нақлиётро ошкор менамояд. ҳамин гуна воситаи нақлиёт аллакай марҳилаҳои тестиро гузашта истодааст. дар сомонаҳои иҷтимоӣ ҳам 1-2 маротиб видеои онро нишон дода буданд. дар ояндаи наздик фаъолияти худро шурӯъ мекунад. хуб фикр мекунам ки мо қариб ба ҳама саволҳое ки инҷо ҳастанд ҷавоб гирифтем ва шунавандаи азиз агар кадом як саволи дер монда бошад оле як саволи дигарам ҳаст. хуб навиштааст ки ман ба меҷониб ба шумо савол дорам барои чӣ вақте ки ман пули парковкаро месупорам боз ҷарима меояд? оё ин гуна ҳолат шуданаш мумкин аст? дар телеграм вақте ки менависем мегӯянд ки дар фосилаи 3 рӯз бекор мешавад. бале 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 чӣ хеле ки қайд кардем 2 рӯи асосан эътироз овардан ҳаст. якум сомонаи неру.tg ворид мешавед ва дар он ҷо эътироз меоваред. инҷа асосан ҳангоми ҳарфҳои кириллӣ қайд пардохт мекунанд, лотинӣ ё ки лотиние ки мисол ҳарфҳои хурд ҳастанд ё ки метавонад ҳарфҳои зиёдатӣ ворид мешавад. аз ин сабаб метавонед маркази тамос муроҷиат кунед. телеграм дар давоми 3 шабона рӯз албатта дида мешавад.
хуб агар таваққуфа нодуруст карда бошад камераи шумо амина сабт мекунад ки дар таваққуфгоҳ нодуруст истодааст бале бале сабт ва ҳамон нафар агар ҷарима мекунад ё чӣ кор мекунад бале бале ҷарима мекунад хуб инҷо фирӯз як шунавандаи дигари мо навиштааст ки баъзан вақт мо 30 дақиқа ҳатто интизор мешавем ва мизоҷони мо ҳамин гуна моро интизор мекунанд ва фақат 10 дақиқаи аввалаш бепул аст ва идома пулша бояд пардохт кунам имтар бале дигар барои ронандаи такси имтиёзе аз ин дигар беҳтар масъала тибқи фармоиши вазири нақлиёт 10 дақиқа аввал рӯйкун пешбинӣ шудааст. хуб зинда бошем ташаккур мегӯям ва ман фикр мекунам ки бо як суҳбат шояд мо натавонем ки ҳама мавзӯъро фаро бигирем вале ба ҳар сурат самимона изҳори сипос мекунам ба хотире ки мо тавонистем ки ба бисёр аз масъалаое ки шояд дар зеҳни мардум пайдо шуда буд ё бисёр чизое ки мехостанд пурсанд албатта ҷавоб гирифтанд ва ман изҳори сипос мекунам ба менеҷери зернизоми таваққуфгоҳҳои музднок Умар Ҷафаров ва барои шумо ҳам шунавандаи азиз ки инҷо саволҳои худро навиштен. Ба ҳар сурат барои шумо сипос ташаккур мегӯям ва умедворам ки дар суҳбатҳои дигар мо албатта сари мавзӯъҳои дигар сари паҳлӯи дигари фаъолияти ин консорсиуми соҳибкорӣ ки шумо гуфтен ва махсусан ҳамин самте ки оли бисёр муҳим аст таваққуфгоҳҳои пулакӣ албатта суҳбат хоҳем кард. Барор баракат ва саодатро барои шумо ва ҳамкорони шумо орзу дорам. Зинда бошед. саломат бошед. хуб шунавандаи азиз анҷом ёфт суҳбати мо ва умедворам ки дар ҷои дуруст таваққуф мекунед ва умедворам ки барои беҳтар шудани ҳаракат дар роҳҳо шумо ҳам саҳмгузорӣ мекунед. Субҳон Ҷалилов будам. рӯзи модар барои ҳамаи шумо модарони азиз муборак бошад ва мо то суҳбати дигар бо шумо худоҳофизӣ мекунем. худо нигаҳбон.